давоми як ҳафта дар майдони дуюми варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе марҳилаи ниҳоии мусобиқаи ҷумҳуриявӣ барои дарёфти мукофоти клуби тӯпи чармин 2022 оид ба футбол миёни наврасони солҳои таваллудашон 2005-2006 байни муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҷумҳурӣ доир гардид. дар мусобиқаи мазкур 8 даста, аз он ҷумла 2 даста аз шаҳри Душанбе, 2 даста аз вилояти Суғд, як тим аз ноҳияи Нусири Хусрав, як даста аз ноҳияи Фархор ва як дастаи дигар аз шаҳру ноҳияи Тобеи Ҷумҳурӣ ва ноҳияи Рашт иштирок намуданд. дар бозии ниҳоии мусобиқа дастаҳои мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 ноҳияи Шаҳри Нав ва мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4 ноҳияи Деваштич андари майдони рақобат шуданд. дидори дастаҳо аз оғоз то анҷом ҷолиби диданӣ сурат гирифта бо ҳисоби 3-1 ба суди футболбозони мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4 ноҳияи Деваштич ба анҷом расид. лозим ба ёдоварист ки ин ғолибият дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ барои дарёфти мукофоти клуби тӯпи чармин байни солҳои таваллудашон 2005-2006 барои хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4 ноҳияи Деваштич аввалин ба ҳисоб меравад. пас аз анҷоми бозии ниҳоӣ дар як фазои тантанавӣ маросими ҷоизасупории мусобиқа баргузор гардид. лозим ба ёдоварист ки мусобиқаи ҷумҳуриявӣ барои дарёфти ҷоизаи клуби тӯпи чармин миёни солҳои таваллудашон 2005-2006 ҳамасола аз ҷониби Лигаи футболи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон дар ҳамбастагӣ бо Вазорати маориф ва илми кишвар доир карда мешавад. дар мусобиқаи мазкур аз ҷониби Лигаи футболи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон як қатор аз бозингарон бо ҷоизаҳои инфиродӣ қадрдонӣ шуданд. аз он ҷумла дар ҳайати дастаи мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 9 ноҳияи Нусири Хусрав Раҳматулло Тешаев унвони беҳтарин бозингари дастанро соҳиб шуд. дар ҳайати дастаи мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4 ноҳияи Деваштич Шавкат Халилов ва аз ҳайати дастаи мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 ноҳияи Шаҳри Нав Сиёвуш Сафаров бо ҷоиза қадрдонӣ шуданд. беҳтарин бозингари мусобиқаи ҷумҳуриявӣ мукофоти клуби тӯпи чармин 2022 миёни хонандагони солҳои таваллудашон 2005-2006 Муртазо Исоев аз ноҳияи Шаҳри Нав гардид. ҷоизаи беҳтарин нишонзани мусобиқа бо 6 гол Насиби Элбекҷон Пардабоев аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4 ноҳияи Деваштич шуд. ситоди мураббиён ва ҳайати бозингарони мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 9 ноҳияи Нусири Хусрав бо медалҳои биринҷӣ қадрдонӣ шуданд. хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 ноҳияи Шаҳри Нав бошанд бо медалҳои нуқра сарфароз шуданд. ва ғолиби мусобиқа дастаи мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4 ноҳияи Деваштич дар баробари медалҳои тилло инчунин ҷоми мусобиқаи ҷумҳуриявӣ мукофоти клуби тӯпи чармин 2022 миёни хонандагони солҳои таваллудашон 2005-2006 супурда шуд.